آفرین به هم مادرامون که در همی پیشی دیگ و علو توقت میکنند در پیشی چکدان و نونپزی و چی وارکو در همی یک گوش ورداشتن هم کمی سوزاودن. خب برادرها که هم مزه چشیده میبینیم که که مهنتان یکم مزه داره نداره. بسم الله الرحمن الرحیم. салом алайкум бародаро дар ғарибӣ қарор дорем. хоб дар инҷа да ами стройкаро бардоштастем ами хонара. хоб дар вақтҳои холигӣ бояд камтар инҷа да ози алов кардистем насиб боша гӯшти гӯсфанда жарид мекунем. хоб дар ин инҷа гӯшта овардагӣ тайёра. ози ма бояд ки ман намак кунему ва дар онҷа да жарид кунем. хуб хай медонем ғарибӣ чӣ хелай. вақтое ки мисол бо як корубора камтар пеш бурдӣ бо мефоята ки як камтарак ташкилчаи нормални кадак ҷамъ шида бародаро кати яҷода шида бо суҳбати дӯстона кунем. хуб видеоро то охир тамошо кунед. иншоалло ки хай ба шумо можид маҳқул шавад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. гӯшти гӯсфандаи бародаро як намак мекунем. хай медонем ки дар ғарибӣ шароити гапҳо ки таваққу дигаву дигар асбобҳои рӯзгор чихе ки дар хона ҳаст дар инҷа нест. барои ҳамқа бисёр салафан роли зура бозӣ мекунада ба ҷои таваққу ба ҷои дигар чи хай мегзара ҳамаш. бародаро ана хел декча дорем. ози мемонему баъд аломон камтар овидага қоқ куна баъд рӯғана мерезему гӯшта жарид кардана сар мекунем. хоб инам хелай ҳаёт дар ғарибӣ гуфти гапо хонаи ота очар нестай ки худа бишинем сари дастархон. иншоалло ки ози аломон камтар дига баланд шава баъд мегирем рӯғана мендозем гӯшта бирён кардан сар мекунем. хоб бародаро ина гӯшти гӯсфанда реза карда намак карда тайёр карда карочи бардошта рифта мондагем рӯғанда мендозем. рӯғанмон бояд ки гарм шидагӣ бошад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. хоб як қариб 4-5 кило гӯшта яъне нисф ша андохтем. декчамон майдатарай нисфш жарид шава бод бирён када ки бардоштем бод тарафша мендозем. хоб бародаро ина гӯштмон майда жард шидестай. иншоалло ки хела ба маза. барои чӣ гӯшти гӯсфандай
барои ки мо давлени надорем, худора шукр, ва ягон чи шукронаи Аллоҳ ки паҳрезам намекунем. беҳтарин гӯшти дӯстдоштаи ман гӯшти гӯсфанда. ба фикрам ки ҳама гӯшти бамазам ҳами гӯштай. хоб наиҷада бародаро ҷои кормонай намҷа блок чиндагем дуюм этаж бояд баъди кришара бизанем. хоб иҷа ина падоно як камтарш зиёдтӣ кардаги ёзи бояд далши болои да треза шававу баъд криша шава да тор. ана иҷа хай хонаи ҳамсояй иҷада ҷои хобмонай. хоб тарб зоварда мондагем. иҷа сарай гуфти гапо кухнимонай пилтагаз ва ҷои либос инструмент дигаучи. хоб иҷада ҷои хов ҷои 3 нафарай як бисе нама ҳама бологида худум хов мешам. хай медонем хай ғарибӣ чӣ хелай. нигоҳ либосо ягонта ҷои худшан надора ҷои дабора кашол мекунӣ. анге ки хонаи худ монда мисол ҳама чи ба тартиб мондагиай модаромон ба тартиб як ҷода либоса да ҷои худаш мисол косаву тавақа да ҷои худаш дигаву дигаша да ҷои худаш и хел нестай. хай ҷое ки гуфти гапо ки оилае ки фақат мардакай занак надораву чи хаям хел мешавад. умуман ғарибӣ худаш ҳам хелай. як мисол ҷои кораю либоси корию дигаву дига хай касе ки дар ғарибиай дар ҳами хел ҳолато қарор дора худаш медона. барои ҳамха ман намедонам хай одамое ки дар шаҳр мисол чӣ мекунанд кор мекунанду дар мумкин ягон квартираи удобствоаш хуб ёки шароити нағз да зиндагӣ кунанд можид одамое ҳастанд. не ки аксарият ба фикрам ки дар ҳамин хел вагон дар ҳамин хел ҷоҳо дар ҳамин хел шароит зиндагӣ мекунанд. бинай бародар ҳезум майда кадестай барои чи мисол мо пилтаву газ доштем не ки ба фикрам ки дар алови табиӣ бо ҳамон маззаи хӯрока аҷоибот мекунад ба маззаи хушрӯ меояд. бози гуштбиронмонаям мековем буш буромад ба фикрам ки хела ба мазза шидагиа. чихеле ки дар тоҷикистон рӯзои иди қурбон дар дек гӯшта жад мекунам. мо ҳам хел гуфти гапо ки тоҷикӣ кадестем. хоб бародаро гӯштмон кам кам сурх шидестай. агар барое ки бихоҳӣ ки ҳамин гӯшт мулоими хушрӯ биёя сахти бад наёя ана сарпӯша мегирему болои ҳамин дега мепӯшонем. барои чӣ? барое ки гӯшт қоқи бад намешавад сахти бад намешавад барои хӯрдан осон хай мулоим гуфти гапо ки хушрӯ мегзарад. хоб бародаро як бор гӯштмона пӯй када мебинем ба фикрам ки пухтааст. дари чида мегирем мебардорем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. аҷоибот самаза омадаги ба фикрам. офарин ба ҳамин модаромон ки дар ҳамин пеши дегу алов тоқат мекунанд дар пеши чакдону нонпазиву чи
бовар ку дами як гӯшвардошан ҳам қамис сӯзавдам. худо раҳмат кун ҳами модарамона ки ҳам қадар нон мепазавна чӣ мекунан мода мекунам. хоб ҳарӯзи камтар монем кунукша бо мазаша мечишем сраза даравда дуюм мондаги гӯштмона мендозем ки роған обо дар нагирам. бисмиллаҳирраҳманирраҳим. خب وقتی که ям як 10-15 دقیقه پس میپزه انشالله. خب اجداد میکنیم. خب برادرها که هم مزه چشیده میبینیم که که مهنتان یکم مزه داره نداره. بسم الله الرحمن الرحیم. گرین با مزه یو که گرین گرم هم ده عجایب بود. تو هم خیلی کامera قبضه بیت من خورده میگمشه. خب برادرای نه باقی مانده گوشتم برداشته استیم. کایشم بریون شدگی تیار رای. خب میبریم و بعد نصیب باشه گفتی گپا که صحبتی دوستانه کده همجا داشته میخوریم. خیلی اگر هر چنده که مثال بهترین تمام هم که در غریبی بخورین نه که با همون یک شکرای توجیکی نمیوید برای که اوجا وطنه پیش پدر و مادره پیش اویلای زودگاه خودتای خانه خودتای و عموما تماما او یک برده نانی که در اوجا میخوری هم میلیون ها بالا میستد. که افسوس که خیلی تقدیر خداوند ما را برای مثال رزق و روزی را یافتن به کجاها آورده میرسانه. خب برادرها نه گوشتی بریان کدگیمان میبریم و خانه دا نصیب باشه سر دسترخوان روزی برادرها بیان همه میشنیم و میخوریم. خب نمی بود برادرها ویدیوی امروزه خیلیش در کانال من ویدیو نبود از سببی که در غریبیم شرایط ویدیو سیومکا کردن نداریم. انشاءالله که سوق و سلامت خداوند نصیبمون گردونده باشه با وطن بر بگردیم تاجیکستان بریم با ویدیو رولک های بهترین برای شما و ثبت میکنیم و به خاطر مردم غریب ویدیو رولک ها را ثبت کرده و برای شما نشون میدیم. خب برای همکار فکرتون در کامنتار بنویسین. در حق همه غریبا ما هم در غریبیم در حق ما هم دعا کنید و در پناه الله باشید. ما در اشتیایتون ای بچه کم خوزی بچه ها در راه شوخ کردم. در حق ما دعا کنین انشاءالله که تاجیکستان بریم ویدیوی بهترین برای شما سیومکا کردن نشان میدیم. ما در اشتیایتون در پناه الله باشین. سلامت باشین.